ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилооти ахбор аст. мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. дар студия бо шумо Савсан Ғайурзода. раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё барои солҳои 2018-2020 эътирофи нақши муассир ва мавқеи созандаи Тоҷикистон дар таҳкими ҳамкориҳои минтақавию байналмилалӣ аст. моҳи июни соли равон дар шаҳри Душанбе саммити сарони давлатҳо ва ҳукуматҳои кишварҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё баргузор мегардад, ки дар кори он иштироки роҳбарият ва намояндагони боломақоми беш аз 30 давлати ҷаҳон ва ташкилоту созмонҳои минтақавию байналмилалӣ дар назар дошта шудааст. маълумоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. ба оҳдаи Тоҷикистон вогузор гардидани раёсат дар машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё барои солҳои 2018-2020 эътирофи нақши муассир ва мавқеи созандаи Тоҷикистон дар раванди ҳамгироиҳо дар доираи ин созмони бузурги минтақавӣ аст. раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин созмон, ки 27 кишварро ҳамчун аъзо, 8 кишвар ва 5 созмони байналмилаливу минтақавиро ба ҳайси нозир муттаҳид мекунад, ҳадафи тақвияти ҳамбастагӣ байни давлатҳои иштирокдор, ҷиҳати таҳкими тадбирҳои эътимод ва амният ва рушди ҳамкориҳои судманд дар минтақаро фаро мегирад. ҳадафи асосии ин созмони минтақавӣ пеш аз ҳама густариши ҳамкорӣ бо роҳи таҳкими муносиботи бисёрҷониба барои таъмини сулҳ, амният ва субот дар Осиё, мубориза ба гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва хариду фурӯши одамон, густариши ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ бо мақсади рушд ва суботи Осиё, мубориза бар зидди терроризм дар ҳама шаклҳо ва зуҳуроти он, ҳамкорӣ дар ҳама масъалаҳои марбут ба ҳифзи муҳити зист, пешгирии паҳншавӣ ва мунтазам бартараф намудани яроқи қатли ом, таҳияи тадбирҳои эътимодноки боварӣ дар ченаки башардӯстона, таҳкими эҳтироми мутақобила, якдигарфаҳмӣ ва таҳаммул дар муносибатҳои байни тамаддунҳо ба ҳисоб меравад. ёдовар мешавем, ки машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё соли 1992 таъсис дода шудааст ва тибқи муқаррарот ҷаласаҳои сатҳи баланд дар доираи ин созмон дар давраи муайян ва дар қаламрави яке аз давлатҳои аъзо баргузор мегарданд. дар доираи баргузории саммити сарони давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё рӯзҳои 14-15 феврали соли равон дар шаҳри Душанбе ҷаласаи гурӯҳи махсуси корӣ ва кумитаи коршиносони кишварҳои ин созмони бузурги минтақавӣ баргузор гардида буд. коршиносони кишварҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё 5 самти ҳамкориҳо дар доираи ин созмони минтақавӣ ба монанди низоми сиёсӣ, муқовимат ба чолишҳо ва таҳдидҳои замони муосир, иқтисодӣ, башардӯстона ва муҳити зистро мавриди муҳокима қарор дода дар робита ба баргузории саммити сарони давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ба омодагии Душанбе баҳои баланд доданд. идомаи ахбор. дар доираи тадбирҳои ободонию созандагӣ дар шаҳри Душанбе бо иқдоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тадбирҳои сабзу хӯрамгардонӣ идома дорад. дар ҳамин замина дар ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт иқдоми дастаҷамонаи тозанамоии шафати роҳҳо аз алаф ва шинонидани гулу буттаҳои ороишӣ доир карда шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. таъмини амнияти экологиву санитарӣ яке аз самтҳои муҳими фаъолияти самараноки соҳаи ҳифзи муҳити зист маҳсуб меёбад. шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе имрӯз дар доираи корҳои ободонӣ ва созандагиҳо дар хиёбони Рӯдакӣ то оғози ноҳияи Варзоб ба таври ҳашар аксияи тозагии муҳитро ба роҳ монданд. шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе тибқи талаботи қонунгузории ҳифзи муҳити зист назоратро оид ба тозагии муҳити зист миёни аҳолӣ пурзур намуда, гузарониндани ҳашари умумӣ, аксияҳои тозагӣ ва гулзор намудани гулгашту хиёбонҳоро дар сатҳи зарурӣ роҳандозӣ менамояд. танҳо дар мавсими имсолаи кабудизоркунӣ дар шаҳри Душанбе зиёда аз 6 миллион дона гулҳои мавсимиву бисёрсола шинонда шуд ва ҳоло низ дар кӯчаҳои протоколии хиёбони Рӯдакӣ ноҳияи Исмоили Сомонӣ тақвияти корҳои ободонӣ аз ҷумла шинондани гурӯҳҳои мавсимӣ идома дорад. ҷалби сокинони шаҳру ноҳияҳои мамлакат барои беҳсозии кӯчаю маҳал нигоҳ доштани вазъи экологӣ ва ҳифзи муҳити зист яке аз воситаи хуби тарбияи ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ ва баланд бардоштани ҳисси эҳтиром ба ҷои зист ва ватани азиз ба ҳисоб меравад. пайваста доир кардани аксияҳои гуногун, сабзу хӯрамгардонӣ, гузарондани ҳамоишҳои
ҳолатҳои экологӣ, созандагӣ ва бунёдкориҳои бесобиқа баланд бардоштани масъулияти шаҳрвандии сокинони пойтахт ба он мусоидат намуд, ки вазъи экологии шаҳр дар сатҳи зарурӣ нигоҳ дошта шуда, Душанбе ҳамчун пойтахти ҷумҳурӣ ба як шаҳри зебою дилнишин табдил ёбад. дар ҳақиқат ҳолати экологии шаҳри Душанбе ба маротиб беҳтару хубтар гардидааст, ки ин барои дилхоҳ нафароне ки дар шаҳри Душанбе кору фаъолият мекунанд аз мадди назар дур намондааст. бо назардошти рушди бесобиқаи тозакорӣ ва созандагиҳо дар шаҳри Душанбе ҳар як сокини пойтахт бояд маърифати баланди шаҳрнишинӣ дошта бошад ва ба нигоҳ доштани вазъи экологӣ саҳм гузорад. дар шаҳри Хуҷанд дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари саҳми мақомоти давлатӣ ҳамчунин сокинони шаҳр низ бо истифода аз маблағи барои сафари ҳаҷ пасандоз намуда роҳҳои маҳаллаҳоро мунфарш менамоянд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. дар шаҳри Хуҷанд 164 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта мавҷуданд, ки ҳар сол вобаста ба имконият бо мунфарши беш аз 35 километр роҳҳо давра ба давра дар солҳои оянда роҳҳои дохили маҳаллаю кӯчаҳо мунфаршу обод мегарданд. имрӯз ки вобаста ба гармшавии ҳаво марҳилаи корҳои ободии роҳҳо оғоз шудааст, аз ҷониби роҳбарияту кормандони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Хуҷанд ва соҳибкорони ватандӯст иқдом гирифта шудааст, ки роҳи кӯчаи ба номи Сангинбои Полвонови маҳаллии 20-уми шаҳр мунфарши асосӣ карда шавад. роҳи мазкур аз назди бинои маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳр мегузарад ва ҳамзамон дар шафати бинои маркази иншооти нав маҳаллаҳои аҳолинишин мавҷуданд. аз ин ҳисоб рафтуомади сокинону нақлиёт зиёд буда роҳи кӯча ба мунфарши асосӣ ниёз дошт. барои мунфарши роҳи мазкур дар масоҳати 300 мурабба метр 30 тонна асфалти гарм аз корхонаи асфалтбарорӣ оварда, корҳои мунфарши роҳ бо истифода аз техникаҳои зарурӣ бо сифати баланд анҷом дода мешаванд. ҷомеаи маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Хуҷанд имрӯз тасмим гирифтааст, ки дар рӯзҳои иди саиди фитр роҳи назди коргоҳ марказро мунфарш кунад, ки ин кори хайр метавонад, ки дар оянда рафтаҳои кормандон ва сокинони ин маҳалларо осон гардонад. ба ғайр аз кормандон дар инҷо соҳибкорони ватандӯст бо мо ҳамкорӣ карда дастгирии худшонро дариғ надоштан барои ободони роҳ. барои иҷрои кори муҳими ободии роҳ 22 000 сомона аз ҳисоби соҳибкорони ватандӯст ва кормандони марказ сарф шудааст. мунфарш гардидани роҳи кӯча имкон медиҳад, ки сокинон ва нақлиёт дар ҳамаи фасли сол озодона ҳаракат намоянд. дар ҳар шаҳру ноҳия маҳаллаву кӯча ҳамин гуна иқдомҳои неку ватандӯстӣ, ободии роҳҳо аз ҷониби соҳибкорон ашхоси саховатпеша сурат гирад, боиси саривақт обод шудани роҳҳо, зебои обод шудани маҳал мегардад. ҳамзамон дар маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Хуҷанд ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон омодагиҳо ҷараён дошта, то ин давра бинои кории кормандон таъмир, даромадгоҳу саҳни коргоҳ ободу зебо ва гулзор карда шуданд ва корҳои ободонӣ идома доранд. мегузарем ба хабарҳо аз хориҷи мамлакат. бар асари амали мутҳиши террористӣ дар яке аз минтақаҳои аҳолинишини Сурия 14 нафар ба ҳалокат расида, 28 каси дигар ҷароҳат бардошт. боришот ва обхезӣ дар шаҳри Янчуни музофоти Гуандуни ҷумҳурии мардумии Чин ба марги 2 нафар ва бенишон шудани 4 каси дигар боис шуд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар таҳияи ҳамкоронамон. дар шаҳри аъзази Сурия амали террористӣ содир карда шуд. дар натиҷа 14 нафар ба ҳалокат расида, 28 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. кормандони хадамоти наҷодиҳӣ ба расонаҳои хабарӣ иттилоъ доданд, ки аксари захмиёну ҳалокшудагон сокинони осоишта мебошанд. маҷрӯҳон аз тарафи гурӯҳҳои наҷодиҳӣ ба беморхона интиқол дода шуданд. эҳтимол шумораи ҳалокшудагон афзоиш ёбад, зеро табибон вазъи саломатии чанд тан аз захмиёнро вазнин арзёбӣ мекунанд. террористи худкуш нақлиёти бо маводи тарканда муҷаҳҳазро дар назди бинои амнияти шаҳр тарконда аст. ҳангоми рух додани таркиш дар атрофи бино одамони зиёд қарор доштанд. аз зарбаи таркиш ба биноҳои атрофи ҳодиса зарари ҷиддӣ расид. дар шаҳри Янчуни музофоти Гуандуни ҷумҳурии халқӣ Хитой боришот сабаби обхезӣ ва фаромадани ярҷ гардид. дар натиҷа 2 нафар ба ҳалокат расида, 4 каси дигар бенишон шуд. офати табиӣ ба инфраструктураи шаҳр хисороти зиёд расонда, таҳхона ва ошонаҳои якуми биноҳои истиқоматию маъмурӣ зери об монданд. туғёни об хатҳои интиқоли нерӯи барқро курношоям карда, сокинони чанд минтақа аз истифодаи барқ маҳрум монданд. аз офати табиӣ роҳу пулҳои нақлиётгарди шаҳри мазкур зарари ҷиддӣ диданд. кормандони хадамоти дахлдор сокинонро ба ҷойҳои бехавф мекушонанд. барои бартараф кардани оқибатҳои боришот ва обхезӣ, кормандони хадамоти дахлдор сафарбар шуданд. дар қисми ҷанубу шарқии Албания бо қувваи 5.3 балл заминларза ба амал омад. дар натиҷаи офати табиӣ қариб 100 бинои истиқоматию маъмурӣ қисман хароб гардида, 5 нафар ҷароҳат бардошт.
جنبش قشت زمین نچندان دور از شهر کورچا در عمق 14 کیلومتر به قید گرفته شده است. هنگام تکانخوری زمین ساکنان از هراز منزل‌های استقامتیشان را ترک نموده به فضای کشاد برآمدند. از زمین لرزه خطای انتقال نیروی برق کارناشایان شده. ساکنان بعضی از منطقه‌ها به آن دسترسی ندارند. اهالی منطقه‌های زیر خطر آفت طبیعی قرار داشته از طرف کارمندان خدمات داخلدار به جای‌های بی‌خوف کوچانده می‌شوند. کارمندان خدمات مربوطه عاقبت‌های زمین لرزه را برطرف دارند. در شهر دیرنا لیبیا 2 عمل تروریستی صادر کرده شد. در نتیجه 20 نفر با جراحات گوناگون در بیمارخانه بستری شدند. طبیب وزیر سلامتی چندی از مجروحان را وزین ارزیابی می‌کنند. طبق اطلاع رسیده 2 نقلاتی با تجهیزات ترکنده مجهز در نزد قرارگاه خدمتچیان حربی لیبیا واقع در شهر دیرنا ترکانده شده است. حکومتداران لیبیا ابراز می‌دارند که عمل‌های تروریستی را گروه‌های اصلاح به دست محلی انجام دادند. дасти кӯмак дароз намудан ба ниёзмандон ва кӯдакони ятиму бепарастор аз амалҳои неки инсонӣ маҳсуб ёфта имрӯзҳо дар пайравӣ аз сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба муассисаҳои иҷтимоӣ ва оилаҳои ниёзманд аз ҷониби ашхоси саховатпеша кӯмак расонида мешавад. гузориш дар ин хусус. дастгирӣ намудани ятимону маъибон аз амалҳои неки инсонӣ маҳсуб ёфта боиси рӯҳбаландии ин қишри ҷомеа мегардад ва худи инсони саховатпешаро низ шоду масрур мегардонад. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки иҷтимоиятро дар авлавияти сиёсати худ қарор додааст нисбат ба ашхоси ниёзманд ва ятимону бепарастор бетаваҷҷӯҳ нест ва пайваста барои баланд бардоштани сатҳи зиндагӣ ва рӯҳии онҳо талош ба харҷ медиҳад. дар ин баробар ҳамчунин нафарони саховатпеша низ дар пайравӣ аз ин иқдомҳои башардӯстонии ҳукумати мамлакат дасти кӯмак ба ниёзмандон мерасонанд. аз ҷониби соҳибкор Акбар Ғуломов дар самти дастгирии оилаҳои эҳтиёҷманд ва ятимону бепарасторон фаъол буда ҳамасола дар арафаи иду ҷашнҳо кӯмаки худро ба ин қишри ҷомеа мерасонад. ин бор низ 400 нафар сокинони деҳаи фалҳободи ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик аз кӯмаки ин оилаи саховатпеша бархурдор гардиданд. миқдори муайяни орд, равған, шакар ва дигар анвои хӯрокворӣ ки ба ин оилаҳо расонида шуд боис гардид ки дар дили онҳо ҳисси эҳтиром ба давлату ҳукумат ва ватани соҳибистиқлол пайдо шудаву дар талоши он шаванд ки хизмате ба ин ватан карда бошанд. Акбар Ғуломов ҳар сол ба ҳамин деҳаи мо кӯмаки яквақта расонида мешавад. Миннатдории худ ва миннатдории аҳли ҳамин ду деҳаро ба соҳибкор Акбар Ғуломов мерасонем ки дар арафаи ид ба мо кӯмак мерасонад. дар ҳамин замина аз ҷониби оилаи Ғуломовҳо ба 100 оилаи эҳтиёҷманд ва маъюбон дар ноҳияи Данғара кӯмак аз қабили орд, равған, шакар расонида шуда ин оила ба 8 нафар таълимгирандагони муассисаи таълимии давлатии мактаби президентӣ барои кӯдакони болиоқат дар ноҳияи Данғара ки ятими кул мебошанд дастрас намуданд. ҳамчунин дар деҳаи ҷавонии ҷамоати деҳоти даҳнии ноҳияи Ёвон аз ҷониби ин шахси саховатпеша ба 200 оила кӯмаки моддӣ аз қабили орду равған ва дигар маҳсулоти мавриди ниёзи аввал тақдим карда шуд. фонди хайриявии Хуаксин Ғайрусемент ман Тоҷикистонро дӯст медорам сарпарасти 100 нафар донишҷӯи камисоатро ки дар муассисаҳои таҳсилоти олии шаҳри Душанбе таҳсил менамоянд ба ӯҳда дошта сари чанд вақт ба онҳо кӯмак мерасонад. ин бор низ ба ҳар як донишҷӯ ба миқдори 2000 сомонӣ кӯмаки фонди мазкурро дастрас намуданд. Бобокон Ламизода, мақсади мақсад, ахбор. аз ҷониби прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон ба хонаи бачагони ноҳияи Фархор дар арафаи иди Саиди Фитр кӯмаки навбатӣ иборат аз маводи хӯрока, як адад яхдон ва таҷҳизоти ҷомашӯӣ расонида шуд. муассисаи иҷтимоии мазкур аз соли 2017 инҷониб таҳти сарпарастии прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон қарор дошта барои беҳдошти шароити зист ва таълиму тарбия дар арафаи ҳар як иду ҷашнҳои миллӣ ба тарбиятгирандагони хонаи бачагон чунин кӯмакҳо расонида мешавад. дар пайравӣ аз ин иқдом ва татбиқи сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо ибтикори мақомоти иҷрои маҳаллии ҳокимияти давлатӣ бахшида ба иди Саиди Фитр ба зиёда аз 40 нафар кормандони пойгоҳи барқии обкашии идораи давлатӣ беҳдошти замин ва обёрии ноҳия низ орду равған, шакар, макарон ва дигар номгӯи маҳсулоти ғизоӣ кӯмак расонида шуд. таври масъулин иброз доштанд заҳмати кормандони пойгоҳи барқии обкашӣ дар ин мавсим барои ба оби полизӣ таъмин намудани кишоварзон хеле зиёд аст. маҳз бо назардошти ин мушкилот дар самти пешрафти соҳаи кишоварзӣ роҳбарияти идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ ва идораи кишоварзии
ноҳия иқдом гирифтанд ки коргарон мутахассисони пойгоҳи барқии обкаширо минбаъд низ чунин дастгирӣ намоянд. Барои саҳмгузорӣ дар корҳои ободонӣ, тозаи озода ва сабзу хуррам нигоҳ доштани кӯчаву маҳаллаҳои маркази ноҳия бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ба 86 нафар кормандони корхонаи фаръии давлатӣ, хоҷагии манзиливу коммуналӣ низ чунин кӯмаки хайрия расонида шуд. Аз ҷониби бахши ҳифзи иҷтимоӣ назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ бошад, дар арафаи иди Саиди Фитр ба шахсони дорои имконияташон маҳдуд ва оилаҳои ниёзманди деҳот кӯмаки хайрия расонида шуд. дар доираи ҳамин иқдом мо ният дорем ба 18 нафар маъюбон аробачаи маъюбӣ, ба 15 нафар пиронсолон асобағал кӯмак расонем. дар асоси дастуру супориши асосдори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба дасти сахо кушодан ба ниёзмандон дар арафаи иди Саиди Фитр дар ноҳияи Фархор аз ҷониби мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, ташкилоту муассиса ва шахсони саховатпеша дар маҷмӯъ ба беш аз 200 нафар шахсони дорои имконияташон маҳдуд, собиқадорони меҳнат ва оилаҳои ниёзманд кӯмаки хайрия расонида шуд. бинандаҳои гиромӣ, ин буд якчанд хабару гузорише ки ҳамкоронамон то ин соат баҳри шумо омода намуданд. Саломат бошед ва бо барномаҳои телевизиони Тоҷикистон бимонед.